Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хонаҳои нав роӣ кардем ки мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экранбада роӣ кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ваҳдат, аз территорияи шаҳри Душанбе, аз территорияи шаҳри Бохтар, аз территорияи шаҳри Ҳисор бо нархҳои арзон ва аз дигар территория аст ки бо нархҳои арзон аст. Ва инчунин сета квартира аз шаҳри Душанбе бо аз шаҳри Ваҳдат, аз территорияи Ҳисор ва аз территорияи Кӯлов ва аз территорияи шаҳри Бохтар ва Хуҷанд ҳам аст. Ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира, ҳам бо дигар чизо аст, бадро ки бо нархҳои арзон. Хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 160 сомони 50 дирҳам. мо шуда навора салом мекунем, марамат рафтем. Дӯстони азиз, пешаи наворро сар кардан якта компанияро ба шумо тавсия метиҳем ки пересечения граница аз территорияи Москва ва Московский област. Шуморо аз ҷои кортон, аз ҷои хонатон, аз ҷои мақсад манзилтон омада мегиранд ва ба территорияи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинашон мошинои комфорти, мошинои замонавӣ, чанд намуд мошин доранд ки ҳар рӯз қариб рейс доранд. Компания ака Рӯзиқул шуморо соқу саломат аз территорияи Москва, Московский област, аз территорияи аэропорт обшин, территорияи Маккат любой ҷо омада худашон мегиранд. Нархи буданаш бо маслиҳат. Дӯстони азиз, агар шумо аз номи канали мо гап занед, ба шумо скидка ва мақсад бо арзон мекунанд. Дута рақам аст ки ҳар ду рақамошро кор мекунанд. Мошинои комфортни чанд намуд мошин доранд ки чӣ хелша шумо интихоб кунед. ҳар ду рақамошро дар WhatsApp имо пайваст доранд. ин ҳамин рӯз рейс доранд, ба пагарам рейс доранд. шахсоне ки мехоҳед рафтан ба шумо тавсия метиҳем. Компания ака Рӯзиқул беҳтарин одамай, метавонед ки бо ҳамин одам соқ саломат рафта биёред. ҳамаша худашон нигоҳ мекунанд ва мақсад ки соқ саломат бурда мераванд, ба шумо тавсия метиҳем. дӯстони азиз, бо як реклама дига аст ки барои хубии шумо аст ки компания грузоперевозки аз территорияи Москва ва Московский област. ин ҳамин ака уже қариб ки ҳар ҳафта бор мебарад Тоҷикистон. рейсшон тез пур мешавад, мақсад ки боршон тез камазо пур мешавад. ҳамин ҳафта уже боршон уже раъкӣ мекунад. шахсоне ки мехоҳанд ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, Рӯдакӣ, территорияи Регар, Хобуяли, Қумсангӣ, шаҳри Кӯлоб, Данғара, шаҳри Бохтар, Восе обшин, ба территорияи Тобе марказӣ, Душанбе, ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон 25 та ноҳияш мебаранд. Якум камази аст ки ба территорияи Хатлон ба ҳамаи ноҳияҳош, яъне ки бора бурда мерасонанд. Яктам хали компания аст ки ма дигар хали компания дидагӣ нестем. ин ҳамин ҳафта уже мақсад ки боршон уже раъкӣ мекунад, уже ҷо дора, метавонед ки шумо айҳози бортона роӣ кунед. компания ака Ёқуб аст ки одами боварӣ аст ки зиёда 7-8 сол аст ки таҷрибаи корӣ доранд. агар шумо аз номи канали мо гап занед, ба шумо скидка мекунад ва инчунин мошини майда ҳам дорад ки мошини майда кади бори шумо рафта аз ҷои кортон, аз ҷои хонатон рафта худашон мегиранд. нархаш айрӯи кило вобаста мекунад. агар шумо аз номи канали мо гап занед, ба шумо скидка мекунанд, маъмулан ба шумо тавсия метиҳем бортона роӣ кунед. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чиртагда. 6 сотиқ замин маҳсул дорад ки 3 дар хона дар поло ва дар поёнам ҳаст. хона проектои дуошона 100% ҳамаш бо ғишти пухтакадӣ ва бехош бетон, арматур мустаҳкам, яъне хонаҳои ҳозиразамона бо қувват ки асрои хона, яъне ки бо қувват меистанд. дар тирезаҳош часпондагӣ аст. хай баъзе сохтмонош мақсад мондагӣ аст. хоб монтаж кардагӣ аст. тирезаҳош часпондагӣ аст. фақат шкатур ва рангбур ҳамихе кора мондагӣ аст. хона проектои навкади замонавӣ, инчунин документош ҳам мегӯяд 100%. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ ки бо муомила мешавад. 350 нархи хона аст. бо савдо мекунем мегӯяд омада бинем. ин ҳамин рақамҳои тисели Тоҷикистон аст ки прамои рақамҳои соҳибшон аст. шахсоне ки мегиранд мегӯяд бо арзон мекунем. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чиртаг, ҷои хуба мегӯяд ҳама чизои лозимӣ дар наздикии шаҳр. хонаҳои мақсад дуошона хоб ҳамаш хай замонавӣ аст. чӣ хеле ки дар навор дидестен. шахсоне ки мехоҳед дар ҳамин рақамҳо занг занед, ба шумо маълумотои бештарша мефаҳмонанд. аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо подлисаш кунед. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ, дар 12 микрорайон гуфтагӣ аст, доми 18, квартираи 37.
духонага квартира ҳастае ки дар якум ӯшӯна қарор дорад 60 квадрати метре бо обсвет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни дорад хона мегӯяд бо мебелоша мегӯяд мақсад ки агар нарх наво туғрига мегӯяд мақсад мебелоша места ремоншам хубай лаби роҳа ҷош ҷои беҳтарина хай шахсоне ки мегирам мега омада бинам шаҳри хуҷанди бостонӣ 12 микрорайон доми 18 квартираи 37 нархи квартира мега 280 бо муомила мекунем омада мега аз пеш бинин шахсоне ки аз хуҷанд квартира хар ки бошед марамат рақамошон дар поини видео тиселай кор мекунад метавонед занг занем дӯстони азиз шумо дар магарам хали квартираҳои фурӯшӣ хонаҳои заминӣ замини холӣ мошин ягон техника ягон маҳсул барои реклама боша марамат рӯй кунед мо фурӯшда мегузорем мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ хона қарор дорад дар шаҳри бохтар дар территорияи ноҳияи кушониён айсентери мақсад айсентери шаҳри бохтар ай автовокзал ҳамагӣ мегӯяд 1,5 километр дур кӯчаи қаҳрамон 4 сотиқ замин маҳсулот ҳастае ки 14 хона кардагӣ тайёр гирдаш пол ниҳод маҳкам ремонтҳои замонавӣ ҳоҷатхона ошхона баня кухни об свет наздикии автовокзали шаҳри бохтар ҳамагӣ 1,5 километр ҳуҷҷатҳои хонам 100%. дастшиношина мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 180 камтар муомила мекунем илтимос мегӯяд одамони коргара мегӯяд беҳуда занг назанед фақат шахсони харидори аниқ бародарон ноҳияи кушониёнда дохил мешуда ин ҳамин рақамҳо мегафони соҳибшуна фақат харидори аниқ аз шумо хоҳиш дорам хоб шахсоне ки мехаред маърамат занг занед дӯстони азиз мо реклама мекунем мақсад ки реклама дошта бошед хонаи заминаи квартираи мошина ягон оҳана ягон маҳсулоте маърамат рӯй кунем мо дар хизмат ба хотири меҳнатҳои мо ялайкира занем фаромӯш накунем ва агар имконият бошад навори моро дар ватсапа имои гуҷида метавонем полисияш кунем мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри кӯлоб дар шамсиддини шоҳин гуфтагӣ аст соҳибшон наздикии лаби роҳи калонда духонага квартира ҳастае ки дар якум ошёна қарор дорад 64 квадрати метре бо обсвет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни ремонтшам ремонтҳои хуб аст ремонтуш нав кардагӣ мегӯяд ба ҳамин наздикӣ ҳамаи шароитош мегӯяд муҳайё наздикӣ шуда ҳамаи чизи лозимӣ аст бадро ки 64 квадрата дарунаш бемеояд кушода дар комментария бисёр хоҳиш кардем ки аз шаҳри кӯлоб квартира монем ина баҳри мо яъне ки роӣ карда пешкаш шид мо баҳри шумо видео кардем нархи квартира мегӯяд 210 000 сомонӣ аст бо арзон мекунем ва ина рақамҳои мегафони соҳибшуна нашод сумуш мегӯяд сирошуна дар кораи сум мегӯяд арзон карда метавонед 210 мақсад нархи шумо мондиям бо савдо дора марамат метавонед маълумотша гирем бо мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ боз як хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ дӯстон аз территорияи шаҳри ваҳдат ай калисавои стансия мегӯяд то хонара мегӯяд ҳамагӣ 3 километр роҳ ҳастае 9 сотиқ заминае ду дар хона кардагӣ ҳастае ки барашта якта ҳоҷатхона ошхона баня газхона падвал дорад мақсад газхона ошхона ёш падвал аст фақат хонаҳош яъне сохтмош нопа даруни хонаҳо мегӯяд 5/2 хоб 3/2 инам хеле бадон азиз 5/20 нахе дурушо кушода мега гирдаш пол ниход маҳкам об свечам аст ва инчунин роҳуш мегӯяд то ҳамҷара асфалтай ва ҳуҷҷатошам 100 бо як ҳама аз дигар санг амихечиё шебен амихечиё дора хай хона ки пашти ки тайёр аста нархаш мегӯяд 210 000 сомонӣ аст бо муомила мекунем шахсоне ки мехаред маърамат занг обуш пастияни мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ дӯстон аз территорияи душанбе аз пойтахт дар райони фирдавсӣ пеши корвон қафои мағозаи 7 ахтар духонага квартира ҳастае дар дуюм ошӯна қарор дорад 50 квадрати метре бо обсвет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни ремонтҳои замонавӣ бо чизи чорааш фурӯхта мешавад ремонтош замонавӣ дар дуруни хона холодильника метиҳанд термиз хоб кухни гарнитур ва дигар чизо ҳастае ки мақсад ки ҷош ҷои беҳтарӣ ва ҳамчошам метиҳанд назди гимназияи нуриддин ҷош ҷои нағза мега соҳибшон нархи квартира мега 350 000 сомонӣ аст бадро бо муомила дорад 350 шахсоне ки мехара мега омада аз пеш бинанд муомила мекунем ин ҳамин рақамҳои поимода ахираш 01 рақамҳои мегафони соҳибшунай шахсоне ки мехарем маълумотҳои пурраша бо гирен
фақат лайкҳоро занед ва агар имконат бошад навори моро дар ки ҷое ки метавонем силкаша падисаш кунем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар пеши боғи Ҳабиб гуфтагӣ ҳастад Сӯйбӯш. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагие ки якта веранди калон бода пешаш дар навеси калон дӯстон азиз ва яктага ҳастад ҷои мақсад ҳоҷатхона хоб аловхона бо ҳастад оғилхона эмхед чиам дора бо инчунин якчанд ҳам дарахтони мевадиҳанда дорад. шаҳри Кӯлоб дар боғи Ҳабиб гуфтагӣ ҳастад Сӯйбӯш. 14 хона мега якта веранди 8 метра. нархи хона мегӯяд 90 000 сомонӣ аст бадрон бо арзон мешавад ки нархаш бениҳоят арзон аст. 90 000 сомонӣ аз шаҳри Кӯлоб боғи Ҳабиб да. шахсоне ки хонаи арзон аз Кӯлоб гуфта будед марама занг зана. дӯстон азиз фақат илтимос мега харидории аниқ мега занг зана. одамое ки кредит мега алишу мега ки бисёр арзон мекардаги занг назана. фақат харидории аниқ. мегзарем ба 8-ум квартираи фурӯшӣ аз терратураи Душанбе. квартира қарор дорад дар райони Фирдавсӣ дар кӯчаи Борба доми 4 мега Сӯйбӯш. духонага квартира ҳастад дар 4-ум ошина қарор дорад 50 квадрати метр. дӯстон азиз дар наздикиш ҳама чӣ ҳаста мега Сӯйбӯш. хоб наздаш дар мега мактаб, дута садиқ, мағозаҳо, супермаркет, бозор, масҷид, амонатбанк, парк ва Фирдавсӣ ва лабои намуд мақсад транспорт ва инчунин духторхонаҳо лабои намуд мега троллейбус ва дигар машқома пеши хона мега лаби роҳ да мега ҷошҷои бениҳоят мега хубай ва ремонтош замонавие ки бо баъзе чош фурӯхта мешавад. пеши Сиёмамолда мега мақсад ки пеши супермаркети Сиёмамолда ва пеши хела наздика дар пешаш мега. нархи квартира мега 410 000 сомонӣ аст бадрон бо муомила мешавад. 410 нархи квартира шахсоне ки мехарад мега омада бинанд арзон мешавад. мегзарем ба 9-ум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар терратураи Душанбе дар ноҳияи Рӯдаки Ленинский район пушти медколлеҷ да мега лаби дарё. 5 сотиқ замин ҳастад ки 15 хона кардагия. дӯстон азиз ки хонаҳо хайр ремонтшон пурра нестад. камтар мақсад ки рангу бор дигар чош обшон чи хеле ки дидесем мондагӣ ҳастад. хоб нархи хона мега сирошта мега 190 та мега бо арзон мекунем. шахсоне ки мехаранд омада мега аз пеш бинанд муомила мешавад. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳиб шунаем. кадоме ки мехаранд марама занг занед бештар маълумотша гирем. мегзарем ба 10-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар шаҳри Хурғонтепа дар 14-ум микрорайон назди заправкаи Фирдавс наздики автовокзал, наздики бозори Фаровон ва наздики бозори Ҳуҷшариф ва наздики кохи Лотӣ ҷошҷои беҳтарин. Новостройка дом ремонтош люкса. духонага квартира ҳастад ки дар 1-ум ошина қарор дорад 51 квадрати метра. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. квартира полни худ мега ремонтош тайёра люкса мега Сӯйбӯш ва инчунин мега документошам 100% тайёр аст. медорем фақат зиндагӣ мекунӣ. хоб квартира мега дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 335 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. 335 нархи квартира аст. шахсоне ки мехаранд мега омада бинанд муомила мекунем. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳиб шуда. шахсоне ки мехаред маромат занг зада бештар маълумотша гиред. мегзарем ба 11-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон бояд тага аз шаҳри Душанбе дар терратураи Гипразем кӯчаи Навбаҳор. адрес терратураи Гипразем Навбаҳор. духонага квартира ҳастад ки дар 7-ум ошина қарор дорад 65 квадрати метр. доми 7 этажа аст бадрон. яъне ки доми 10 этажа буда узри зиёд дар 7-умаш қарор дорад. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. хоб квартира мега ҳамаша дошт муҳайё. даже сехонагам кадам меша. духонага яъне ки дарош кушода аст. дар 7-ум ошина дом худаш обшун 10 этажа буда. нархи квартира мега 365 000 сомонӣ аст бо муомила мекунем. ҳар шахсоне ки мехарем бо занг зада бештар маълумотша гирем. ин ҳамин рақамҳои тисели соҳиб шуда. албатта занг занем ва қачон савдо кунем. дӯстон азиз шумо дамагарам хали квартираҳои фурӯшӣ, хонаи заминӣ, замини холӣ, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот бошад маромад рӯй кунед, мо рекламаш мекунем. мегзарем ба 12-ум хонаи фурӯшӣ.
боз як хонаи фурӯшии назди ҳавлигии арзон астад дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар шаҳраки шарора деҳаи уртабузда. ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсул дорад ки ду дар хона кардагӣ аст ки якта топчан ва якта подвал дорад. гирдванаш маҳкам хонаҳо бардоштагӣ аст, фақат боло шавем пушонем метавонем зиндагӣ мекунем. дӯстони азиз, хона аз берун бо сменблока, аз дурун бо ғишти пухта кати, мақсад ки нимша бо ғишти пухта, нимша бо сменблок кати кадага ҳастанд. ду дар хона як топчан, як подвал ва қариб ки зиёдтиш кати 3 сотиқ мегад замин аст. нархаш мега 65 000 сомонӣ аст. бо муомила мекунем срочно пул дар курай. шахсоне ки мехаред маълумот занг зада бештар маълумотша гирем. дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.